салом алейкум дӯстон ва тамошобинони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. Духтарако бозори Корвон омадем. Ҳама хел нарху навои донагӣ, қанду хулоса меваҳои хушк ҳама чӣ бо нархи дастрас. Кешура бинен 100 сомон. Бодома бинен хушрӯгиша. Аҷоибот 70 сомонай. Бодоми тоза. Гуфти вагаҳо пустошон тунукак. Ин мармудот ин кило кач мефурӯшани, намехе мефурӯшани ра чанд сом боша? Клубникам 30 сомон духтароира бинен чиха хушрӯка. Видням хушрӯй ба мазагишта бо гап неста. Хай меваҳои хуш чанд намуд астай. Ма як бор суроғара духтарон нишон тиём бисёртон меган апа суроғара хушрӯ намефаҳмонен. Ина духтаро дahum дарвоза кати медорем. Инҷа дahum дарвоза рӯ паруша охе. Дарвоза дакат намедорем. Рӯ парои dahum дарвоза пажаркан хай медорем рост миёен мағозаи апаи Нилуфар. Мана миёен ани тарафи дасти рост анай мағоза маълумай. Даиҷа бо хай чанд намуд дига вай астай. Харбузаи қоқ будай. Нигоҳ кунед. Касе дӯстдорони меваҳои қоқ бошад марҳамат. Даиҷа хай вибр бисар абзор мекунам. Чизе ки харидорӣ карданиен метонен скриншот карда дар WhatsApp-и савдогар партаен. Заказ қабул карда доставка низ равон мекунанд. Метонен касе ай корвон биё ай корвон харидорӣ кунад духтаро. Ира бинен ҳама чи ҳаста, ҳама намуди ҳавлоҳои бамаза. Турки, эрони, хулоса чанд намуд 4 мағзора бинен духтарако. Ина зардолуи қоқ. Ин ёхе қанфитакои сангака духтаро. Хурмоҳои ҳаҷи ҳастай духтаро. Чанд намуд хурмо дора. Ин намудиш будай, ин намудиш будай. Бодомое ки бепучоқан шуракан и хелиёш аста хай мавиз бо бодомое бепучоқ ба пучоқ гулингои қоқ. Шоколадҳои дубайский духтаро ира бинен чиха хушрӯай. Ҳам видне хушрӯай, ҳам мазаш ба мазаҳай. Килоашон нархушон ҳар хел. Ай чанд сомон то чанд сомон ай паҷон? 600 сомон, 800 сомон ай килоашон духтаро. Ин абзор мекунам. Сникерс маус ба чи ё чанди будан? 85 сомони духтаро оригинал сникерсо. Баути, киткат, твикерс, марс, хулоса ҳамаш ҳар хелай нархно. Ай мая абзор кардан, ай шумо вибр кардан, доставка қабул кардан духтаро. Ин агар печёнии коробка хоҳем, коробка ҳам доранд. Инора килоакам кардан метиҳан. Кас седа срочи меҳмон омад, бозор рафтан натонен нависен, мегиран шумо доставка равон мекунанд. Шоколадка вид чабнен чихе хушрӯй туи маракотунда метонен паднос карда барен. Ина писта духтаро нарх сар меша 80 сомон то 180 сомона. Ма визошон аста ба қандои прасои қадимиам ҳама намуча доранд. Пачкаги низ доранд. Чунане ки гуфтем нарх наво ҳар хелай. Метонен WhatsApp шумо нависен, заказ қабул карда равон мекунанд. Ина хурмоҳо упаковкаи тайёр кардаги. Аллакай чашм мепишем Рамазонам меояд. Биёен духтаро харидорӣ кунен. Моҳи феврал ака моҳи шарифи Рамазон ай духтаро. Харид барои тайёрӣ ба моҳи шарифи Рамазон. Ина пистаи бепучоқ барои пухту пас, барои хурдани обична. Фоиданок ай духтаро бенамак ай. Мақсад жард кардаги нестай. Чӣ қа саломатида хубай. Бодом духтарако ақла зиёд мекунанд. Витамин бисёр дора, гармай, саломатида беҳад фоида дора. Метонен харидор кунед 4 мағз чизе ки боша духтаро. Не ҳавло вай семечка гира бинен. Чиха хушрӯай. Ҳам метонен килоки гирен, ҳам метонен вай кунен. Ним кило гирен ёки ҳам хеле коробкаш, упаковкаш ҳам гирен. Де шоколадҳои вай ҳам будай духтаро. Просто пачкагина мисол касе ягон ҷо бухоҳ паднос куна, паднос кардан метонен гирен барен. Ин я бинен чиха хушрӯ ягон гаварабандон ягон чи боша вай мекунен. Чӣ мегӯям хаб ята паднос рост мекунен метонен бибарен. Ин шоколадакошон бинен чиха хушрӯ кай духтарако аҷоибот. Ва духтарако даҷа медонед чӣ доранд барои туи маърако. Ина метонем агар гаварабандон дошта бошед чӣ намуд маърака боша аю паднос рост карда барен қанфитако хирсан мешаванд. Баъҷада бо и чӣ буд киви қоқай киви будай духтаро. Не пад ё чанди апа набори тайёр 100 сомон нигоҳ кунен. Ман худам рости гап ба наздикӣ нагум кадом мағоза 170 сомон барои каш меҳмон тайёр харидем ба хотири даиҷа зиндагӣ пасуда камтар гуфтам бе тайёр гирам. Даиҷа 100 сомон будай. Худам ҷа абзор кунӣ фақат меём не ки намедонистам хе нархиш дастрасай. На духтаро падарка барои падаро модаро барои даҳан ширин кардан метонен ай намуд коробкаи шоколад заказ кунед шумо доставка равон мекунанд. Баъд чои қоқ ҳам доранд духтаро чанд намуд дошай.
بدایجه با چی باشه؟ پرورده دخترها حال نزدیک بیارم دوستدارانی پرورده نگاه کنیم پرورده نیست دارن پیشو بخلام چه بلند قاب بده این طرفش پرورده بود بخشش اگر ما چیزی را پیرافت کردم بدونن که چیز پیش قدیمی بعضی وقت نامش ای ویا میرونده نخلاصه سه نام پرورده ده اپا پرورده چند سای پچکش کیلو کی ای پرورده بود правильно او پچکا میفروشن کیلو میفروشن کیلوش 30 سوم ده دخترها خیلی مزه او بخدش بمونه چیزی قدیمی بسیار اما مزهش دیگره این دخترها کاربکای شکلات کاربکا برای مهمانی برای مهمان اومدن در دسترخوانش موندن دارن